Хушомто, хушомто меҳмонҷони мо. Хушомто. Аммо ҷоҳои холӣ вишта гифтан гиртон ва алқото барои шумо хӯрдан гиртон. Ҳа, назуту дуруст бе? Хӯртон, хӯртон, ҳамаш ин шумо. Ҳа, ӯ чокат зиргира кадоси? Ҳа, ман ти фаҳмидам, ту хурсанд, ман шир кадосам гуфтам. Намехеми? Ҳа, зер гира коси. Ман хӯрдани яккаву ягона духтару дадои вам рӯз тӯям омда натонистам. Ие, ие, чӯе? Маззашон нашуд, ми зе шуд, зе гап шуд. Маззашон неми. Ҳозир охир танзим ку. Шумо тарафи худова мове сита таклиф нове фисондид. Бо тагаш ба бебача гуфта навишта фисондид. Ҳама ҳамуна дадои вам ҳисоб куда буро, ҳама сита душмано буромад. Ҳамуна 28 душмано тома тақсим карда, дуташ ба худашон миён намешуд ми, а? Намеша. Ҳа, чӯе? Душмано сохта муданаст. Ханда кунед, ханда кунед. Хушонто, хушонто меҳмонҷон, меҳмонҷон. Ман шӯ кардам сохта муртон душмано. Она душмано омдос якташ ханда кунед. Раҳмат, раҳмат. Омдагитон ба раҳмат. Шинто, шинто. Ҳа, занак, тинҷими? Срочно телефон карда биид гуфте? Ҳа, ман духтур ба мерам. Шумо бачаҳо ки якдам шита истид. Ман ҳамсоя ки гапам гурех, парим набучакӣ. Ҳама якбор духтур баравам чи. Вай зеки зад ки калабе? Помидор ки. Помидор хом буд ми, а? Не, охе, помидор дуни бом канда буд. Ай хе бошад рафта биё духтур ба ман бачаҳо кишта месанам шад. Дав хез. Официант! Хуш омадед, буча. Ӯ инсон, 15 минут шуда омдагим бе. Бучаҷон, инҷа столи Музаффар, де? Ҳама мо закастона гирифта наметавонем. Ягон одами зинда ҳайми, официант? Бучаҷон, инҷа столи официанти Музаффар. Ё тобе, ин столшам ҷудо будааст. Официант! Лабай, бучаҷон. Як соат шуда, муддам агушнаге. Кани вай официантато Музаффарми, Пузаффарми, зевай? Бучаҷон, Музаффар имрӯз отдых. Мо шуморо қабул кард наметавонем имрӯз. Чизе? Шудам, мардак, шудам. Ҳама ҷой рӯфтимӣ? Ҳа, шудам, ҳамаи корои шудам. Мурғова об додимӣ, гова тагаша тоза кардимӣ, гӯспандова алаф додимӣ, беринанги ях камаз шағола даровардимӣ, пуштанги ғиштои тах кардимӣ. Шудам, ҳамаи корои шудам, гуфтагитона кадам, мардак, шудам уже ман. Ҳа, майлаш. Ма, як соат даромда дамги. Хора даромда, даро. Хайрият. Раҳмат, раҳмат. Ӯ гуфтан че? Зодрӯзот ки табрик. Ҳа. Ай. Ассалом ҷонам, шумо дурустми, назми? Камтар авора шудам де. Поёндагим неми шумое? Не, вообще поёндагид не. Ҳозир он иштам. Ҳа, Ана бошад, ҳон ҷӯраи майлаш не? А, боло ме? Ҳа, боло. А, рафтим намешад. Хе. Чӯ. Ҳар саҳар хезам, ҳама хизмататонро кунам, обу авқотатонро тайёр кунам, ҷумшӯитонро ҳар рӯз шӯм. Бинам бо ҳамин чиркина пӯштид. Ҷинне, беақл охи. Ман тува чанд бор гуфтам, 10 бор гуфтам, ина рангаш сери гуфта. Ин сафед намешавад. Сафед намешавад, ин сери, ин сери. Ту фаҳмидосими рангаш чӣ ине? Сери. Ту ина аштана дастоша элах кара патофти ку, элах када патофти, фаҳмидосими? Ина ман рафта дастша бурда патофтам. Беақл охи, ҳамин донам ман туи занка намегифтам, айку. Мебахшед, ман чиркин гуфта кардиям. Буваҷон, ҳамин Абубакр гӯид, ҳам хел гира кадо, садик ба намерам, намерам мегӯд. Ҳама бача ҳамин духтарам. То як ҳамо садик ба рафтанаша. Ҳамин ки садик ба даромад, бо бени ки бо ҷин. Ҳамин вақт шада туям мехе будӣ. Ман намерам, гуфта доду бедод мекунӣ. Ҳамин садик ба даромада кашае медидию, ҳамон будаги яъне бачаҳои кашаоша чинда хӯрда, сони хотират ҷамъ буд. Туям мехе будӣ. Ҳам ту мегӯиду буваҷон, ҳавай муаллимаш бачама задааст. Задааст? Тоба. Ои муаллима компота занад, гӯшти бачаҳоя занад, анвай прянику булочкаҳои бачаҳоя занад, бозичаҳои нав садикба биёд, хонашба бурда занад. Бо вақт мана набери мана задааст? Е дасту панҷаш шикана дилоим вая. Балои. Ҳамин гӯед бувам гуфтагишон мои шумо духтари бамаънӣ будид гӯед. Ҳамин саратон хам, чишмурӯтон бесаранҷом не, фақат каллаи хам када меиштид гӯед. Бувам чиста мехе гуфтам ки вай духтари бамаънӣ, сараш хам, чишмаш поинанда, баъзеҳо бо ин бесаранҷом не гуфтан гӯед. Мебахшид, гуфтостагӣ будед? Ман шаб хоб рафтагим не, интернет бештагӣ будам. Аммо ба ҳозир ганда хобам бурдост. Гавз нангиред, гавз нангиред. Ҳа, ҳа, шарманде. Бо чо кардӣ? Ҳа, мана буваҷон, ҳамин официанткаи нумруши гирам гӯм, ҳамин феълаш ондам қошқавоқ карда нигоҳ карда, ман ба худи ревновать карда ки бо ин нигоҳ кард буваҷон. Ҳа, гап зан чи? Аз сараш гуфта те чи? Ҳа, мана гӯш кунед буваҷон. Ҳамин ресторан ба рафтам ку, ресторан ба рафтам, шиштам, хӯрдам, хестаму ҳамин пулаше додан айдам буромнааст. Вай додааст. Чува ту охир айсад мебурод охир. Аз ёда чува мебурод, чува, зева, ту пулат набуд меки. Э, худтон гуфтид ку пулата ҳама ҷоба сарф накун, хум кун, ҷамъ кун, мӯл кун гуфтид ку. Ҳама ман хум косиям, ҷамъ косиям, мӯл кадосиям. Ҳама ба пули ресторана надода бурондам. Ту ҷиннӣ, ту ҷиннӣ ва чизе пул дакор. Зева ҷамъ кароси пулате. Ҳа, хай буваҷон, мана пага зан гирам агар шумо аз хона қавла кунед, ман хона гифтарам даркор ку. Е? Анче как пулатон ҷамъ шудааст ку, ҳам ту нигоҳ кара бинам агар. А не, анче как не, са камка кайде буваҷон хун кадаги. Ҳай. Ман бо ой Криштиан ки куҷо ба мекунам вай тӯе, кай ба мекунам, ё сар кунам митӯе, а? Ба зӯре мехи хун кадаги намохи. Зан нагонем, ама намегирам зан, буваҷон зан нагонем. Пулам истад бита.